از این زندگی وفا ندیدم، چقدر درد و غم رنج کشیدم، گه تنه مردمان زی پشتم، من از دوستان و هم دشمن شدیدم، گه تنه مردم. سلام подписчикони азизи, ман умедворам ҳамаи шумо хубу сиҳату саломат ҳастед. имрӯз бо шумо шуморо ба компанияи беҳтарине ки оли ҳеҷ кан намедонам муаррифӣ мекунам. компанияи Greenway аст дӯстони азизи ман. дар ин компанияи Greenway беҳтарин маҳсулотро шумо метавонед дарёфт кунед барои хонаи худ, барои худатон косметика ва беҳтарин духиё дорад компанияи Greenway. дар компанияи Greenway ҳама маҳсулотҳо ҳастед занҳои азиз ва мо шуморо ба кор даъват мекунем ба компанияи Greenway. навта сифат дорад духтарои азизи ман. дар ин компания маҳсулотҳои доруворӣ, косметикаворӣ ва духиё дорад. касоне ки хоҳиши кор кардан дорад дар компанияи Greenway дар номерои боло экран буда бинависен. мо шуморо ҳама тарафа дастгирӣ мекунем ва корро пурра ва муфассал мефаҳмонем. занҳои азиз, ёин ки донишҷӯи духтарҳо, шумо ки дар хона бекорен, занҳои азиз, донишҷӯи духтарҳо ки ба пул ниёз дорен, пас фурсатро аз даст надиҳед. дар номерои боло экран буда бинависен, бо мо ва фақат ба пеш ҳаракат мекунем духтарои азиз. ҳатман нависонед, маълумоти пуррара шумо дар WhatsApp мегирем дӯстони азизи ман. хайр, ман смсҳои шуморо дар WhatsApp мунтазирам.